подписчикои аҳли гурӯҳ, ҳама касасози хубе. Духтаро имрӯз вытичкаи релефниро шумода мефаҳмонам. Тарзи чӣ хел схемаша мекашем, чанд сантиметрӣ ҳисоб китобаш қати духтаро ҳамаша мефаҳмонам. Пеш ай давоми навора давоми ҳамин видеора гӯш кардан як реклама ай Фаберлик гӯш кунед духтаро, давомша ай паси реклама давоми ҳамин видео мешава. Рости гап духтаро ман худам дар фирмаи Фаберлик кор мекунам, 5 сол шид. Фақат маҳсулотҳоша барои худам истифода мебарам, барои хона, барои фурӯш не. Шумо метавонед ки барои фурӯш, метавонед барои звания лидерӣ, метавонед дар ойлико биромадан. Духтаро ман рости гап ай қафои хелиш нашидама, мада маҳсулоташ ки маъқул ки буд фақат барои худам гирифтам, барои хона. мада маҳсулотҳои барои вана, барои ҳамом беҳад маъқулай, барои стиркаш беҳад маъқулай. баъд анав барои плиташуваке ки мисол дега сафед мекуна, кафелои мисол руған вақте ки мепарад дар кафело тозаш мекуна, жира убирад мекуна, ана ҳаваё беҳад эффективнян. мада маъқулай пастаяна ай ҳаваё мегирам. рости гап шампуни ботаникаш маъқулай, мӯи сари мада беҳад фоида кард, хушрӯ мӯи сара нарезон биге мешава. хайҷа бо бисёр чизо маҳсулотҳо дора, чай пушока, чай битавой техника, ҳама чиз ҳастай, детски чизош ҳастай, дорувориёш ҳастай, ҳама чизош эффективни ҳалолай. духтаро бо диққат гӯш кунед ҳамин рекламая. поёни ҳамин рекламада рақамҳои телефони ҳамин духтарак ҳастай, занг мезанед ё дар ватсапш менависонед, ба пурагӣ шумо да мефаҳмона кадоме ки дуромаданӣ мешава ройгонай, бо падаркоҳо дора. шагоша гузаштен ай фирма падарка мегирем, бо ай директоротон падарка мегирен, бо ба пурагишай духтараки нозанин ҳамаша шумо да мефаҳмона. Ассалому алайкум бонувони азиз, ман ҳозир дар бораи ин чизои компания Фаберлик иқак шумода маълумот метим. ҳама ин чизое ки мебинед компания, ҳама ин чизо маҳсулотҳои компания Фаберликай ки ҳама рӯза дар рӯзгори мо дар корай. ина нигаҳ кунед духтарако, гел для душа ба хоҳиши покупатело, ба хоҳиши харидоро 750 миллилитра карданша. Шампуншам ҳамон қай бо дозатр қати. ина айнае ки мо ҳар рӯз одами гудакдор дар кор мешавам. ина трезашувака мошиншувак, гел для душа, шампун маска, ина для волос ки ҳамаш бо нархи дастраса. ина кондитсионероро бугӯ буш дагаб нест, буша либосо тафто мекунӣ, ҳамсоя мея ки бӯи чӣ боша. ина новинкаро бугӯ ту қати кремела для рук, косалтавақшувакш ҳастаю, кондитсионериш бо инаи ваяй освежителш. ин чизои хонаи хидмаи ман ҳозир шумо нишон дестам. ва меган духтарако ки мо чӣ бихарем? инаи зубная паста, тушу, крему, ина дезодорант, духи, ҳама ина миё бо бадора намегӣ, ҳама ина миё ай компания Фаберликан. мехоҳе ки маҳсулоти босифату арзонро дастрас намоед, пас ман ба шумо ширкати Фаберликро тавсия медиҳам ки анави маҳсулотое ки мебинед ҳамаш аз ширкати Фаберлики ҳама рӯза дар рӯзгори мо дар корай. мана айнаву гел для душо ба хотире ки клиентҳо попросид кардан компанияро ки ина михали гел для душои объёмаш 750 миллилитра, қати шампунош мақсад қати дозатрдор, шампуни маски, гел для душа ки ҳама вақт дар хонаи мо обари мерава, кондитсионер, косалтавақшувак, мела для кухни, освежитель, дезодорант, духи чой майда, зубная паста. мо тоқа косметика надорем, мо зиёда аз 10,000 намуди маҳсулот дорем. инаи витаминҳоро бугӯ ма ҳама инҳоро худам истеъмол мекунам. қати гудаком ҳам ваешдагиам баъди ин витаминҳоро до иммунитетшон ба қувват шидагӣ оз ма шигри худаҷон ай моҳи мард надидам ки ё грипп шаванд, касал шаванд. ини худам иша истифода мебарам барои успокоительни хушрӯ шава гуфта одами модари гудакдор чӣ хеле хай. ина марҳамат, кадоме ки хоҳишманди регистратсия шидан дорад духтарако рақамҳои мада занг занед. иншалло ки ҳамаи кора ай аввал то охира мефаҳмонамтон. метавонед фақат барои хонаи худтон ба скидко харид кунед. ана ки биёед духтаро дар бораи вытичкаи релефник камакак гап занем ки куҷоша чико кардан дар курай. ман схемаро кашидам барое ки ба як даст телефоно қапидагим. штативка рости гап хе чотка намегира, барои ҳамин ман да дастам қапида шумода ҳозир мефаҳмонам. духтаро мо инами даҳани киртара тайёр кардем. ҳаматон мисол даҳани кирта тайёр карда метавонед.
بعد дар болои пуштак манам хе мондем 1 сантиметри ровна ма ҳами пешака поён хамондагиам барои пеши бараш яке бардошта шава агар мебардора пешаш калта навия. بعد دخترو دوامش گوش کنین. ای چی سر کردیم؟ وقتی که ما نمیخیم موندیم ای گردن سر میکنیم. اول دخترو گردن مونا چین میکنیم که چنده. گردن باید تیارش ای ما 16 بیاید. من همینجا رونا 7 موندم 14 میشه اینا. 14 خط کشیدم. نکی نگاه کنین. 14 ایجایو نکی گردنی ما کمتر اوست طرف تگه. ما باید دنو که ای باید نچسبونیم. باید کمکک اوستر باشه. بعد ровна вырези киртатона меёвен чанде ки боша выреза меёвен зиёдиша мебурорен агар зиёдӣ набоша ҳамухча хат мекашем ина ровна 1 сантиметр поён хамондагиам ай рости ҳамиҷа рости гап аввал ай боло чен кунем ай боло чтоб шумода фаҳмо шава ман ровна 18 сантиметр мондагима ай хели поёнш гирем агар ай поёни кашидагии 1 сантиметрамо 16 ҳани мешава 1 сантиметр ман ҳамҷара поён фуромадам. بعد دخترو راستی کشیدگی مون نکنم خیلی چرکنجا کشیدم گیردگ ما بینیم مایده ترک موندگی ما کلون نمیکشم برای چی کلون نمیکشم اولی با وقتی که برکی دختم من میتونم که ای حسابی من ایجا من خیلی کمکک ایجا را کلون تر کنیم انی خیلی میشوه دیده نه هم کتف با باریک میبیه هم تای کشم کلون میشوه رشوتی کتفمون آبشش ما باید بیاوین که چنده من میگه رشوتی کتفی ما بازی همی 22 سانتیمتر موندگیمه اینا 22 آبشش ما باید بدونین که چنده اما 22 بعدی که دختراش ما تای کشا کشیدین مایده تر کشین حتما کلون نکشین میتونم که از یک برش مده کلون شایفشن نشون تیم بعد شما ممکن که تای کشا دوختین که برشا که دوختین حسابتون گم میکنین ممکن تای کشتون کلون تر بیه مقصد میشه که با کمک مثلا پایون بزنیم نو بسیاری بد نمیریم. بعد دخترو دوامش ای امی سرشوی ویرس شما باید بلندی سینه را باید بیاوین بلندی چندی هست 1 سانتیمتر حق کجا را مونده شما باینه میاوین بعد کشودیش میاوین کشودیش چندی باشه مثلا نخی کشودی را میمونین چندی باشه ما 10 سانتیمتر موندگیم علامتی جمع میشوه نه خط کشیدگیم اینای مبینش علامت سریدینش انم جمع بیه با ای همی سرشوی ویرس شما بلندی میون میوین اینا میون توش سامای خط میکشین دخترو با همی جرم رونا 10 سانتیمتر چین میکنین رکوی آلیگرو دوامش نگاه کنین چکر که گفتم ای بولو ما میون یافتیم همی هم رنگی همینجا کشودیش موندیم بعد انمیجا را چین میکنیم چند سانتیمتر بسیاری میخوان که وتیچکاش دراز باشه تا اینجا را چین میکنیم همینجا چند سانتیمتر همینجا را همینقدر میمونیم اگر که نه وتیچکا سلیشکم دراز نخواه اومدن همینجا را چین میکنیم چند سانتیمتر 3 سانتیمتر جرا کالتا تر میگیریم مقصد جاشه دین کالتا تر بعد دخترو اینا ما شیرینه обхват груди айрости ҳамҷа беша ку мо уже обхват груди обхват айрости тай каш намеша обхват груди айрости сина меша мо уже баландиро ёфтагем медонем ки ҳамҷа мода обхват груди обхват грудиро ёфтам чанде ки боша мисол шумо 4 сантиметр зиёдтӣ мемонен ина ози ма 25 мондум 50 тайёр шай 4 сантиметр 29 барои ки 1 сантиметр иҷа медороя бо вақте ки қайчи кардему боиси қайчиам ҳақиқча мегира بعد айрости ҳамҷа хат кашида ман хе трапеция рафтагим духтаро аҳамияти ман миёна надровардам меша ки бо ҳами хел оварда рости миён камакак дромада бо исравем миёна аямҷа бо камакак дрорем вақте ки миёна тангтар мехоҳам пушидан не ки ман вақте ки немҷара чиқир духтум 1 сантиметр 1 сантиметр уже бе инавай худаш чиқиртарак медора ҷои миёнаш слишком чиқири бадам дар кор неста чтоб камакак по трапеция бия манам хел пораш мекунем ҷои бёдер назадам мана ҷои бёдера меша ки камакак зиёдтар монда ҳамаи ҳами духтаро схемаш дар чия ки вақте ки шумо намиҷара чен карден чанде ҳастай ина мисол 25 боша иҷа 2 сантиметр ҳатман майда меоя иҷа бо 23 мебиёя ин иҷа мебиёя бо рости бёдер боша бо 2 сантиметрга иҷа зиёдтар мебиёя ҳамёра ҳамаш агар соединият кунем духтаро мана нигоҳ кунем ман хе соединият кунем агар мана дидем подталия мешава аҳамият додем духтаро вақте ки мепушонен диден ки ҳамҷаш камакак хеле буромада истояге бо метонен камакака истар ростаракш кунен мешани хел
манаи вақте ки патталия медузам ана хелай мо ира патталия намедузем ана қига кушоди гирифтем барои ки ранги трапеция камтар кушод биёяд. духтаро бо диққат фаҳмиден гӯш карден мисол бо диққат гӯш кунен бахшиш бо диққат гӯш кунен мефаҳмен ана миёна диден ай ҳисоби иҷа зиёдтара иҷа камтара фигурара кашидем мана хе мешава мо ҳозир иш қати неё мана иш қати кор мекунем ман ира барои шумо фаҳмондум ки духтаро бифаҳмен ки бо чӣ хел миёна дуроварда мешава иҷа шумода дар кор нест поёнша духтаро 1 сантиметр ма қариб 1 сантиметр зиёдтар буровардагим барои занакои бузбалама зиёдтар мемонам 2 сантиметр и қадар бузбала нест духтарак барои меқа 1 сантиметр 1 сантиметр бас и тараф аз старатсия кардам ки якчем бимонам барои ки агар ки занакои бузбала да шумо 2 сантиметр ё 3 сантиметр 2 сантиметр ё ки 2 сантиметр поён мефурен ӯ кунҷам бояд бифурен баъд ӯ кунҷи фуромадагӣ аз ҳисоби таи каш вутичкаи таи каш анхе мегиремша ӯ боло меравад туғри мешавад мақсади ман дар ҳамин видео чӣ буд ки дар шумо бифаҳмонам ки ҳамин вутичкора чӣ хеле мекунанд ана вутичкаи дигариш боша манаи релефния ку аймо ай баланди ҳамиҷа шумо бояд баландиша бояд биёвен чанд мепӯша агар грудиш поён боша анаи вутичка поёнтар мефурояд аймо болотар 15 сантиметр монду манамиҷиш байнш иҷашид бо иша айси кашидем ман метавонам ки ҳозир анамихе бибирам но ман брида намедузам духтаро ман но брида мекунам вутичкара дасти аввал медузам штоб вай бия гуфта намешава бисёр вақт як хел одамо мехоҳанд ки бо кушоемша вақте ки вай бридагӣ бошад дигар кушодаш намешава ана ҳозир ман анами ай тарафи чапаш кашидагиам хатто ман як бори дига рӯшантар мекунам тарафи дуюм қавати тарафи исинда мегузаронем баъде ки гузарондем баъд дар ду тарафи дигашам мегузаронем мақсад ай 4 тараф бояд гузарондагӣ боша баъд ҳамхел дасти духта то нӯкша мебиёем ай тараф мегирем 1 сантиметри оста оста меем нӯкшда борик шуда манаҷа нигоҳ кунед камтар гирд шакл кардам вақте нами кунҷиамҷада амиқа гирд шакл омада бо оста тарафи исик паҳн мешем бо вақте то истара омадем бо анам хенук шуда борик шуда мебуроем духтаро ҷои нофаҳмоӣ боша агар дар комментариё нависонед